ана дӯстони азиз, пеш ҳамин видеоро тамошо кардан ба шумо инамиҷа як авиакасе арзона тавсия метум. Билетҳои самолёт, билетҳои поезд айноми канали Бобои Холдорбой гап занед. Билетҳои варталият ҳам дора. Марават карда занг занед айноми канали Бобои Холдорбой. Зинда бошед. салому алайкум дӯстони азиз, ногуфта намонад ба шумо як компанияи беҳтарина тавсия метум, яъне компанияи Атомия. Дӯстони азиз, барои доғҳои рӯро нест кардан, нобуд кардан махсус кремҳо доранд. Ина дар рӯи экран суратша мемонам. Дӯстони азиз, барои варикоз расшени вена, ина дӯстони азиз суратша дар рӯи экран мемонам. махсус доруҳо тайёр кардаган барои варикоз расшени вена, барои мӯи сара бақувват кардан. дӯстони азиз, махсус шампунҳо доранд. ина суратша дар рӯи экран мемонам. дӯстони азиз, ногуфта намонад боз барои занҳое ки хонашинанд, метавонанд тариқи телефон дар ҳамин ширкат, дар ҳамин компания кору фаъолият намоянд. ина рақамҳои ватсап имошона дар рӯи экран мемонам. марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдорбой занг бизанед, маълумоти пурраро ба шумо мефаҳмонад. боқӣ хонаобод бошед.